салому алайкум дӯстон, чӣ хеле ки дидесен дар магазини мо ҳолен падарко идома доранд. ҳозир бошад кадом акаҷон шумо кадом вай заказ карден, кадом шаҳр заказ карден? Шаҳри Истра. Истра заказ кардан телефони Samsung Galaxy A14 ва Poco S51. S51 телефони буҷени дар магазини мо нархш 5500 рубл места ва A14 бошад параметри 4 ба 64 дар магазини мо нархш 13000. ина брат ам телефонои хитай ина хос тамошо кай падарко чӣ мебиёд чӣ хеле ваъда кардем дута падарка боша дута соҳиби ду шарик мешавад телефон мо соҳиби ду шарик мешавад ҳозир мемеки яка соҳиби кадом падарко мешавад аниқ мекунем хоп ина дуташа мекушоем брат нигоҳ кардаси дидаси хоп ина ҳар душа кушодум брат ҳозир мебинем ки айдрунош кадом падарко мебирад ина брат якум падаркаш тример ин мошинка падаркаш повербанки 5000 мачака